Ассалому алейкум дӯстони азиз, дар инҷа чӣ хел ки шумо дидесен, буркаи мо аямиҷа сар мешавад. Имрӯз дар тирезашӯяй пардои ҳамаи хонаро ман меканам. Ду паре доранд туро. Намхел дӯстони азиз, дар инҷа боша уже ман пардора шуштам, афтов кардасам. Чӣ хеле ки гидем баҳор омадай, бояд тозагӣ кунем, ҳамаи ҷоро бурвем, бушӯем, тоза кунем. Хеле дар ҷои мо олиам зимистонай, барфо часпидагӣ, тирезашӯям намешава оливу хайне ки ман як бало кардан мешум. Чӣ хеле пахтупаз мекунӣ, дуду сиёва, ҳама чиз ами дуду чи дамигар пардо мечаспад, дар тирезаҳо мечаспад. Чӣ хеле ки шумо диден, нигоҳ кунед, тирезаҳои мо чунам пучош, краскош беяд безеб шидагиам, бояд ёра краска кардан дар кора. Тирезаҳои пешина, дӯстони азиз, деҷа касе ки телевизора гуфт, телевизори мо ин аминҷа часпондагиай. Бисёро мегӯяд дар тиреза чӣ хел часпондагӣ не дар угули тиреза часпондагиай, деволошта. Дар инҷа боша ба ман чӣ дар корай? Ови ами простой ҷӯшак ширгарама, белезнава, моиши намқа чиз дар корай. Якнан тиреза ҳама авл дора, таран. Баъзоти шакида намешавад, рангиёш хай созан, берангиё таран. Ма фен қати қоқ карда мешакам, на чӣ хел диден тоза шидан. Чӣ хеле ки гуфтам, тирезаош чӯош беяд безебан. Чӯора мешаки серавно ам кунавуре метаван, тоза намешаванд. Дар инҷа гулора мавзи мешакам, дар ҳар коми тиреза мемонам. Баъд бо чӣ дар баъд мо насиб боша бо утуг мекунем, ҳамаи пардора сахт мекунем дар ҳамаи тирезаҳо. Угуле ки дӯстони азиз ман гуфта будам, иш не угуле ки ишон додам пешакӣ, ана угул, угули бахмалия номаша намедонам чӣ хелай, угули беҳад хушрӯай, майда акбуд гуфтам, дилам намешава партомаш. Нигоҳ кунед чӣ хел хушрӯ часпидай. Ина мегал немира гуфтам. Оли беяд гули хушрӯдор оли шава бо ишон метам. Ами чӯи тирезо беяд безеб шидан. Насиб боша тобистон шава, маша краска кардан мешак серавно бо пар мегира. Инҷа дӯстони азиз ман пардоро утуг кардам, кашидам, пардоша кашидам. қариби шом шидесай, бегоҳ шидай. Автоушини шидесай, бегоҳ шидесай дӯстони азиз. Дар инҷа боша и гулора ба мо падарка марда гулора падарка кардам. Мехостам камтар камера кунам. Мехостам камтарак видеошон кунам. Беяд гулои хушрӯ. қаламча часпидай гул барка хушрӯ шидай. Оле мошам мебарем. Дӯстони азиз, тамошо кунем, бо мо бошен. Апои меҳрубон. Часпидай хелиш не хай будам, гулои майдатарак будан садбарги. Дӯстони азиз, инҷа боша шаҳри Ангарский. Нигоҳ кунен, инҷа Ангарскиай, ҳамаи ҷо ҷазирай, лои чал, намахел барфо ов шидесан. Насиб боша худо хоҳад. Тез ами барф ов шава, ами зимистон нағз намебинам, барое ки ду се паре ами кӯдакоро мепӯшонӣ ҳар саҳар. Ду се паре ҷазир мешава. Беҳад ами зимистон мадан маъқул нест дамиҷа. Тез чӣ шава, ин барфо ов шаванд. Инҷа дӯстони азиз тамошо кунед, Ангарския. Бисёриҳо мепурсанд шумо дар ки ҷои Иркутскем? Дӯстони азиз, мо дар Иркутск худаш нестем. Инҷа шаҳри Ангарския бо Усольский район, мо дар ҳамихел ҷош бо посёлкаш. Ҳамихел дӯстони азиз, мо дар Иркутск худаш нестем. Хай мо тез мерем Иркутск, неми Ангарския, ами ҳама ҷо тез мерем. Ҳамихел дӯстони азиз, япое ки гуфтам мо ами Иркутскем, шумо дар ки ҷошен? Не дӯстони азиз, мо дар Иркутск худаш нестем, мо тез хай мерем. Камерам намекунам, барои бисёр одамо тамошо намекунам, интересни нестай хеле кор нами чизое ки ишон метӣ. Тоҷик мардуми мода фақат ами пахтипаз намхел чиз боша, интереси не тамошо мекунам.
нехел ҷоҳое ки ишон метӣ интересни неста, видеоам камай, просмотраш кам мешава, тамошо намекунам. хеле дӯстони азиз, бо ман мехоҳам ки комментарида бинависена поязи касе ки тамошо мекуна. Ами видео дама гап назанам чикор мекуна? Просто ма музика ё байт бонам. неҷа дӯстони азиз боша фестивале чӣ хел гулҳои хушрӯ тайёр кардаям барои рӯзи бонувоам, барои 8 март. ба тоҷикӣ ҷаша гуфтем бонуво. дӯстони азиз, камтарак ма бисёр видео намекунам, кам видео мекунам. ҳалакаиҷа себори ма иҷара камера кардагиам. идирно ва пиши нархошон гап зана мешавад, беҳад қимати бадан. ай арзон, ай 4000, ай 3-4 то дига 15 000 ҳастай. и тарафо мо иҷода намедроем, тамошо ҳам намекунем. чимомонаҳо уметия мегзаре мерем. дӯстони азиз, беҳад қиматае. дар фестивалам дедист ки мириш камтар. уам хушрӯ ахам 399 рубл, як дирама, як копекш гӯёкам 299 рубл, хая 199 рубл амқа. амҷода камтар аз он, бо 199 рублашам хушрӯ пӯшоки соз несте. чизе ки хушрӯ мефорад беҳад қиматае. дӯстони азиз, инҷа Фирдавс боша, нағма када фуромад рафт. нахай камтарам хел видео мекунам. дӯстони азиз, тамошо кунем, бо мо бошен. инҷа боша мо амакаса кайки биброем, оилавӣ меброем. дариҷаина давлатҷонай, штоманмай келинмонай, максумчикай, Фирдавсҷони май. дӯстони азиз, нигаҳ кунем. мо ҷои косметикаҳо дуромем. духия ями 700 усон то 10,000 духия. беҳад ихай косметикаҳои ба филм качествашон хушрӯа, беҳад ҳамаи чизаш қиматае. кайки харидам ами 700 сима духиш харидагием дигаша не. духиё беҳад қиматанд. дӯстони азиз, наметавонам хушрӯма камера кардам, соз натуфтам. барои 8 март беҳад одам бисёр буд. ман хел кам хеле ки хелеш мумкин буд таволи нархошону бисёрш не. беҳад духиё қиматае. метонинам дар ҷобумаш қоғазҳои борика кастанд, метонин ҳар комемро бушапӣ буша бифаҳмӣ ки чие комш чӣ хел бӯи хушрӯ дора ва мегирӣ. ишта иҷоза додагиям. дӯстони азиз, 4000, 5000, 3000, 10 шанелаш намудухи шанел хариб 10,000, 9,000, 8,000 бо грамм хатам чанд граммия. беҳад духиё қиматае. духие ки мо инҷа мегирем то 700-800 дига болош намерем. коз барои аштина шанел 9,000, 8,000 ха мехара мардами урус. мо тоҷик мардамда ин чизо беҳад қиматае, дар кор нестае. айдам 250 сима, 300 сима, 500 сима то ҳами 1000 сима созай нормалне. хел дӯстони азиз, ма камтарша камера кардам, бисёрша не. одам бисёр буд. наиҷа ам беруни ҷои косметикае. ҷашта золотое, чаллаву зарева ҳама чиз ҳасте. хе фестивала ҳамаи мо медонем. беҳад магазини калонай. ам қимата чизаш беҳад қимата. дар иҷо
دوستانی عزیز در اینجا باشد الله جانم مایستی گرفتم افتاوه اینه که چیه خیلی خنک چوبه کولیم همون چیز زمستونه میپوشیم از صدیق میبرویم دوستانی عزیز دیگه نکن دو میکوره برای گندشکا کوکادگی اینجا صدیقی ما دوستانی عزیز افتاوک به هد افتاوی خسرو که اینه که خیلی خنک چوبه